ҳамасола оғоз аз 25 апрел бо ташаббуси донишгаҳи энергетикии тоҷикистон конференсияи байналмилалии илмӣ амалӣ баргузор карда мешавад ки як қатор олимону муҳаққиқони давлатҳои бо мо дӯсту ҳамсоя бо мақолаву рисолаҳои илмӣ ширкати фаъолона менамоянд. Ин навбат бо иштироки васеъи олимон ин чорабинӣ таҳти унвони саноати кунонии рақамӣ ва рушди энергетика аз нигоҳи олимону муҳаққиқон доир карда шуд. роҳбарияти донишгаҳ изҳор доштанд ки ҳадафи чорumi давлату ҳукумати тоҷикистон саноати кунонӣ бо суръат буда нисбати рушди соҳаи саноат тамоми тадбирҳо андешида мешаванд. бо мақсади истеҳсоли энергияи сабз дар тоҷикистон ва рушди бемайлони соҳаи гидроэнергетика ва истифодаи захираҳои гидроэнергетикӣ дар тоҷикистон корҳои зиёде амалӣ карда мешаванд. баҳри рушди бо суръати соҳаи саноат ин тадбирҳо калидӣ ба шумор рафта берушди энергетика тараққиёти ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқ имконнопазир арзёбӣ мегардад. аз ин лиҳоз олимону коршиносон дар ин самт рисолаю мақолаҳои илмӣ навгонию истифодаи технологияи рақамиро тавсия медиҳанд. ҳамасола тибқи нақшачорабиниҳо барои гузарондани конференсияҳо, симпозиумҳо ва мизҳои мудаввар дар донишгаҳи энергетики тоҷикистон вобаста ба моҳи илм конференсияи байналмилалии илмии амалӣ саноати кунонии рақамӣ ва рушди энергетикӣ аз нигоҳи олимону муҳаққиқон баргузор гардида истодааст. дар барномаи конференсия як қатор олимону муҳаққиқон аз дохили кишвар ва аз берун аз он иштирок меварзанд, ҳам тариқи маҷозӣ ва ҳам тариқи ҳузурӣ маърузаҳои худро пешниҳод намуданд. ҳадаф аз гузарондани конференсияи мазкур ҷалби магистрон, аспирантон, донишҷӯён ва муҳаққиқон мебошад ки барои сайқал додани донишу мукаммали худ ва дар оянда ҳаллу фасл намудани мушкилоти соҳаи энергетика ва бохабар шудан аз навоварии технологияи ҷаҳон мебошад. олимону муҳаққиқон атрофи мавзӯъҳои танзим намудани меъёри бори ғайрисинусоидалии дарозмуддати иҷозатдодашуда барои гидрогенераторҳо, усулҳои истифодаи самараноки системаҳои захиракунии нерӯи барқ барои баланд бардоштани чандирии системаҳои энергетикӣ, истифодабарии овезаҳои винтовӣ дар сохтмони хатҳои интиқоли барқӣ. олимон аз филиали донишкадаи энергетикии шаҳри Москав, Академияи илмҳои Россия, Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ва дигар макотиби олии кишварҳои ҳамсоя баромад карда рушди бемайлони рақамикунонии соҳаи саноат ва энергетикаро шарҳ доданд ва онро дар замони муосир ҳатмию зарурӣ шумориданд. ҳамзамон атрофи мавзӯъҳои илмии хусусиятҳои радиатсияи офтоб дар вилояти Хатлон, лоиҳакашии системаи барқтаъминкунӣ бо истифода аз низомҳои фотоэлектрикӣ дар корхонаҳои саноатии иқтидорашонхурд, сарфакорӣ қадаме ба сӯи ояндаи сабз ва даҳо мавзӯъҳои ҷадид пешниҳоди олимон гардонида шуд. дар ҳақиқат ташкили чунин маҳфилҳои илмӣ ҷалби олимону коршиносон, муҳаққиқон, ҷавонони болаёқат, донишҷӯёну омӯзгорон ва кормандони соҳаҳои саноату энергетика ва технологияи инноватсиониро ба рушди ин соҳаҳо таъмин менамояд. ҳасанзода гулизор, далери шариф, намозали эргаш, ахбор, ноҳияи кӯшониён.